мегузарем ба тафсилоти гузоришҳои барнома. ҳафтаи гузашта дар шаҳраки шуроби шаҳри Исфара муноқиша дар ҳолати мастӣ миёни ду рафиқ ба фоҷиа анҷомид. Руслан Сайфиддинови 38 сола ҳангоми қарор доштан ба ҳайси меҳмон дашноми рафиқи 37 солаашро таҳаммул карда натавониста бо истифода аз корди хоҷагӣ ба қалби соҳибхона як маротиба мезанад, ки оқибати ин ҳаракати ноҷо ҷинояти махсусан вазин одамкушист. куштор дар ҳолати мастӣ. Чунин ҷинояти махсусан вазинро мақомоти милитсия шоми 16 январ дар ҳудуди шаҳраки шуроби шаҳри Исфара ба қайд гирифт. гумонбаршуда Сайфуддинов Руслан Анатолиевич соли таваллудаш 1982 дар манзили иқоматии рафиқаш Низамуддинов Рашид Рашидович соли таваллудаш 1983 воқеъ дар кӯчаи 40-солагии Тоҷикистон бинои рақами 29 ҳуҷраи 9 қарор дошта бо ҳамроҳии ӯ ва дигар рафиқонаш ба истеъмоли нӯшокии спиртӣ машғул шуда аз таъсири машрубот байни ӯ ва соҳибхона муноқишаи лафзӣ сурат мегирад, ки оқибат бо ҷароҳатрасонӣ ва марг меанҷомад. соҳибхона Рашид Низамуддинов аз зарбаи корди ба қалбаш расонида шуда дар ҷои ҳодиса баъди хунравии зиёд ба ҳалокат мерасад. ҳаракат хӯрдим як бор ҳақорат кард, ман гуфтам ҳақорат накун, як дақиқа шапалоқ задам, як бор дига гӯӣ мекушам лекин як бор дига ҳамин гапата такрор кунӣ, ман туё мекушам гуфтӣ да? Баъд вай бо гап зад. тибқи нишондоди гумонбаршуда Руслан Сайфиддинов як дашноми бемавриди рафиқ боис мешавад, ки ӯ аз олоти тезу буранда корди хоҷагӣ истифода барад. гумонбаршуда Руслан Сайфиддинов шахсест, ки қаблан барои одамкушӣ дар Федератсияи Россия суд шуда нимаи дуюми соли 2019 ба озодӣ баромадааст. аз рӯи далели мазкур бо моддаи 104 кодекси ҷиноятӣ одамкушӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шудааст. ин ҳодисаи ҷиноятӣ бори дигар аз он ҳушдор медиҳад, ки оқибати ҳар амали бемеъёр ва зиёдаравӣ нороҳатӣ дар пай дошта метавонад.